нуробод яке аз ноҳияҳои аграрии кишвар ба ҳисоб рафта дар 160 километраи шоҳроҳи душанбе рашт ҷойгир мебошад. масоҳати ин ноҳияи кӯҳии кишвар ба 927.8 километри мураббаъ баробар аст. дар даврони сохибистиклолии мамлакат дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ноҳияи нуробод низ ба рушду пешрафт ноил гашта рӯз аз рӯз ба яке аз зеботарин гушаҳои Точикистони беҳиштосо табдил меёбад. бузургтарин дастоварди сокинони ин ноҳия замони мустақилияти кишвар бунёди шаҳраки дарбанд мебошад ки сохтмони он бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2009 шурӯъ шуда то имрӯз дар он як қатор иншоотҳои ҳаётан муҳим қомат афрохтаанд. сокинони меҳнатқарини ноҳияи Нуробод барои амалӣ гардидани нақшаву ниятҳои давлати ҳукумат ва барои ободу зебо гардондани ин мулки Точикистони азиз шабу рӯз меҳнату пайкор доранд. хуб яке аз дастовардҳои бисёр ҳам шоини таҳсин ва қобили зикри сокинони ноҳияи Нуробод ин албатта бунёди шаҳраки дарбанд мебошад. таҳр ва нақшаи кулли ин шаҳрак ҳанӯз дар даврони иттиҳоди шӯравӣ таҳризӣ гардида буд ва хушбахтона ва бо саъю кӯшиши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Точикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳраки зебои дарбанд дар замони сохибистиклолӣ хеле рушду нумӯ ёфт. ин шаҳрак аслан барои беш аз 15 000 аҳолӣ пешбинӣ гардидааст ва масоҳати ин шаҳрак 157 гектарро дар бар мегирад ва имрӯз тибқи нақшаи кулли шаҳрак дар шаҳрак 7 маҳаллаҳо таҳризӣ шуданд ва сохтмони онҳо бунёди онҳо идома дорад ва тавре шумо имрӯз шоҳид гаштем ҳамаи инфрасохтори зарурии шаҳрак имрӯз дар шаҳрак фаъол аст ва корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳрак бо як мароми тоза идома дорад. ноҳияи Нуробод як гушаи зебоманзари диёри Точикистони азиз буда дар даврони сохибистиклолии кишвар басо шукуфону гулзор шудааст. имрӯз маркази маъмурии ноҳия ки дар шаҳраки дарбанд ҷойгир аст ба як шаҳри зебои замонавӣ табдил ёфтааст. ҳангоми сафари навбатиаш пешвои маъзами миллат дар соли 2006 ба ноҳияи Нуробод айнан чунин гуфта буд: ман дар ин ҷо шаҳри дилорою зебои дарбандро месозам, шаҳрак не шаҳр. хушбахтона имрӯз маркази маъмурии ноҳия бо биноҳои замонавӣ бо ҳамаи сохторҳои давлатиаш ба як шаҳри замонавӣ табдил ёфтааст. имрӯз ҳамаи кӯчаҳои маркази шаҳрак чароғон буда асфалтпӯш карда шудаанд. бо пайи қадами пешвои муъаззами миллат шаҳри дарбанд рӯз то рӯз гулгулшукуфон шуда истодааст. маҳаллаҳои якум, дуюм, сеюм, панҷум ва ҳафтуми шаҳраки дарбанди ноҳияи Нуробод бо нақшаи муфассали таҳрирезии маҳал таъмин мебошанд. дар баробари ин ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар бинои қисми беи беморхонаи марказии ноҳия, бинои муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард, биноҳои қасри фарҳанг, мактаби автомобилӣ, ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ноҳия, марҳилаи дуюми роҳи марказии шаҳраки дарбанд, хатҳои муҳандисӣ ва роҳҳои дохили шаҳри қисмати марказии маҳаллаҳои сеюм ва панҷуми шаҳрак ва хатти корезии асосии маҳаллаҳои дуюм, чорум, панҷум, шашум ва ҳафтуми шаҳраки дарбанд идома доранд. дар моҳи июли соли ҷорӣ корҳои сохтмонӣ бинои маъмурӣ Кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Точикистон дар ноҳияи Нуробод шурӯъ гардид. ҷиҳати омодагиҳо барои таҷлили сазовори ҷашни фархунда сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Точикистон дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия рафти корҳои ободониву бунёдкорӣ дар сатҳи баланд идома доранд. бахшида ба ин ҷашни фархунда дар ноҳияи Нуробод бунёди 248 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда то имрӯз 155 адади он мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. имрӯзҳо дар 91 иншооти дигари ҷашнӣ корҳои сохтмонӣ вусъат меёбанд. имрӯз дар шаҳраки дарбанд якчанд иншоотҳои барои ин шаҳрак бисёр муҳим. ин пеш аз ҳама бунёди коллеҷи муҳандисӣ техникӣ барои 600 нафар хонанда. ҳамчунин соли гузашта бо ибтикор ва дастгириҳои ҳукумати кишвар қисмати аввали роҳи марказии шаҳраки дарбанд азнавсозӣ гардид ва имрӯзҳо қисмати дуюми роҳи ин шаҳрак дар масофаи 1400 метр идома дорад ва ҳамчунин бо ибтикори давлати ҳукумати кишвар барои сокинони ин шаҳрак лоиҳаи хати оби шолидара дарбанд идома дорад ва мо тасмим дорем ки дар арафаи ҷашни истиқлолият ин иншоот ба истифода дода шавад ва сокинони шаҳрак ба ин васила бо оби тозаи ошомиданӣ
таъмин гарданд. Ва мо низ ният дорем ки дар арафаи ҷашни 30-солагӣ боғи фарҳанги фароғатии шаҳраки Дарбанро ба истифода диҳем. ҳамчунин қасри фарҳанги ноҳия барои 500 ҷойи нишаст айни ҳол сохтмон он идома дорад ва ҳамчунин дигар иншоотҳои ҳаётан муҳим аз қабили меҳмонхонаҳо, мағозаҳо ва биноҳои маъмурӣ дар ин шаҳрак бунёду обод гашта истоданд ва итминони комил дорем ки дар оянда ин шаҳрак ба ҳайси як шаҳри замонавию саноатӣ рушд мекунад ва сокинони ин кишвар дар ободию пешрафт ва амалӣ гардидани ҳамаи он нияту ҳадафҳое ки асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Точикистон ва ҳукумати ҷумҳурӣ таъризӣ кардааст, саҳми босазои худро гузоранд. кишоварзӣ шуғли асосию муҳими аҳолӣ ва соҳаи афзалиятнок дар ноҳияи Нуробод маҳсуб ёфта, бо кӯмаку дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумати кишвар дар ҳама самтҳои он пешравию дигаргуниҳои куллӣ мушоҳида мешавад. Кишоварзони ноҳия дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати зиёд намудани майдони кишти картошка ва афзоиш додани истеҳсоли ин намуди сабзавот таи моҳҳои охир аз иҷрои нақшаи дар пеш гузошта шуда бо сарбаландӣ баромаданд. Тибқи маълумот соли равон дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 5123 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ, аз ҷумла дар майдони 1646 гектар ғалладонагиҳо, 184 гектар зироатҳои техникӣ, 2018 гектар картошка, 247 гектар сабзавот, 1028 гектар хӯроки чорво гузаронида шудааст. дар даврони сохибистиклолии кишвар ноҳияи Нуробод ба яке аз ноҳияҳои тараққикарда дар соҳаи аграрӣ табдил ёфтааст. имрӯз мардуми ноҳия баҳри пешрафти соҳаи хоҷагии қишлоқ бисёр корҳоеро анҷом медиҳанд ки барои пешрафти сатҳи зиндагии мардум заминаи хуб фароҳам мегузорад. аз ҷумла соли равон баҳри дар амал татбиқ намудани амру супоришҳои пешвои муаззами миллат ҷиҳати зиёд намудани майдони кишти картошка, мардуми ноҳия ин дастуру супоришҳоро якҷинона дастгирӣ намуда ин супоришро сари вақт иҷро намуданд. майдони картошказор ва зироатҳои хоҷагии қишлоқи ноҳия имрӯз ба як майдони ҳарбу зар, ба як майдоне ки воқеан ҳамаи зироатҳои аграрӣ шукуфон аст, табдил ёфтааст ва умед аст ки ҳосили хуб низ ба бор меоранд. нашонамои зироатҳои кишоварзӣ дар ноҳия айни замон бисёр хуб ҳаст. деҳқоно кору хизмат кардисанд, дар заминҳо самаранок, ҳар як қитъаҳои замина самаранок истифода бурдаисанд, кӯшиш кардисанд ки аз сабзавоту меваҳои хуштаъми ноҳияи Нуробод бозорҳоро ғанӣ гардонанд. дар ноҳияи мо ҳамасола деҳқоно кӯшиш карданд ки мавзеъҳои заминҳоро зиёд карда тамоми намуди зироатҳои кишоварзиро зиёд карда истодаанд. соли ҷорӣ дар майдони умумӣ 5123 гектар тамоми намуди зироатҳои кишоварзиро кишт карданд ки нисбати соли гузашта 436 гектар зиёд мебошад. бояд гуфт ки кишоварзони ноҳия дар самти васеъ намудани масоати заминҳои кишт ва афзун намудани ҳосили маҳсулот пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳанд. агар масоати майдонҳои кишт дар соли 2019 дар ноҳияи Нуробод 4687 гектарро ташкил намуда бошад, соли равон ин нишондод ба 5123 гектар расонида шудааст. соли ҷорӣ танҳо майдони кишти картошка нисбат ба соли гузашта 1022 гектар зиёдтар мебошад. ба иттилои масъулини шуъбаи кишоварзии ноҳия, нашъунамои картошка хуб аст. дар ноҳияи Нуробод 909 хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд аст ки ҳамасола садҳо нафарро бо корҳои мавсимӣ ҷалб мекунанд. хоҷагии деҳқонӣ ҳоҷи Абдулбақо яке аз хоҷагиҳои калонтарин ва намунавии ноҳия ба шумор меравад. бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар, имсол дар ин хоҷагӣ назар ба соли 2019 майдони кишти картошкаро васеътар ба роҳ мондаанд. хоҷагии мо аз 10 гектар замин иборат аст. дар 4 гектари ҳами ғалладонагӣ кор дидам, навъҳои ҳархелаи гандум. ҳосилнокии гандуми мо беҳад хуб аст. ҳозир мо мисол гербисид ба зидди алафҳои бегона задагием, бисёр тоза барои тухмӣ тайёр кардагием, я тухмӣ барои халқ тақсим мекунем. ай 35 то 40 сентнера умед аст ки ҳосил бигирем. гандуми мо вақти даравш ҳозир вақти даравш аст, иншоалло дарава сар мекунем. дар майдони 6 гектар замин картошка кор дагием. картошкаи алладини дупуста, дигар навъи картошка, картошка мо ҳосилнокиш беҳад хуб аст. ҳозир мисол мо картошкамон 80 рӯза шудааст. як 10-15 рӯза вақти шиндан ҳосилноки мо чел ҳозир шудагия. вақти калоншавӣ картошка аст.
ҳар биёра ҳозир 1 кило 1 кило зиёд картошка ҳаст. мисол мо ҳамин мисол як 10-15 рӯза нигоҳ кунем иншоалло бо ҳосилу беҳад хуб мешавад, калон мешаванд. иншоалло бозори ҷумҳурӣ дуроварданӣ шем. Як 15-20 рӯз баъд чинданӣ дар бозор дуроварданӣ шем. Барои ҳосилнокӣ дар ҳар як гектар зиёда 1 тонн дору додагем, удоварӣ додагем барои ҳосилнокӣ. Обнам таъминоти обнам ҳозир хуб аст. ҳар ҳафта як марта об додагем, 6 об додем ҳозир картошкара 6 об додагем ҳозир. ҳамин 2 оби дигар гирифтем мечинемаш. пор сочкар бо даво хуб наомад чикаде ки ҳай меҳнати хуб кардем ҳосил нашид. Кам шид. Як мисол 200 центнери гирифтем да порсол. 200-250. Исол умеда ки 35 то 40 центнер, 350 то 400 центнер зиёд мегирем иншоалло. ҳисоби китоб кунем зиёд мешавад иншоалло. ҳай аъзои хоҷагӣ қатъиму кор карда ҳастанд, миннатдор ҳастанд. ҳаққоқшона дар вақташ метием. розӣ ҳастанд ай кор. мо раҳмат ба президенти муҳтарам мегем ки замина ба дасти деҳқон дода мо ҳанӯ мехӯрем. баланд бардоштани маданияти заминдорӣ, истифодаи мақсадноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва зиёд намудани масоҳати заминҳои корам аз вазифаҳои асосии кишоварзони мамлакат ба шумор меравад. ин ҳадафҳо дар ноҳияи Нуробод бо муваффақият татбиқ мешаванд. сокинони меҳнатдӯсти ин ноҳия дар самти татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ кӯшиш ба харҷ дода аз ҳар ваҷаб замин аз ҷумла қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ низ самаранок истифода мекунанд. ҳамаи намуди зироатҳо мисол лавлабу, помидор, бодринг, пиёз, болгар, ҷувори макка, каду ҳаминро корида сиёсати давлату миллатро айнобат гирифта хоҷагии худмонро 100% таъмин мекунем. мо мисол маҳсулоти помидормона мечинем. зиёдтие ки аз хоҷагимон мебирояд ина бо ба бозор бурда бо бозори ҷумҳурия бо таъмин мекунем. дар ноҳияи Нуробод аз 5123 гектар майдони умумии кишт 826 гектараш замини корами назди ҳавлигӣ мебошад. кишоварзони ин ноҳия дастуру супоришҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишварро оид ба истифодаи мақсадноки ҳар ваҷаб замин, васеъ ба роҳ мондани кишти такрорӣ ва дар ин замина афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро бо сари баланд амалӣ менамоянд. дар фаровонии бозорҳои кишвар низ саҳми деҳқонони ноҳияи Нуробод назаррас аст. اگر مهنت کنی انشاءالله که از مهنت زلال نمیبینی. اقلیمی برای کارتشکا کاری هم اقلیم خوبه، برای غله کاری هم اقلیم خوب داره و همه شرایط ها هست گپ در مهنت کردن کار کردن. استفاده میبریم از زمین نزد حالیم این چنین باز شرایط مو با کار دمینه در دشت هم کاریم در نزد خونه هم کار داریم. حاصل که بگیریم مثال کتاب خدمت می‌بینیم که هم زمستون با چند قبچه می‌خریم با قمله شبا میبریم با بازار با боғу токпарварӣ яке аз соҳаҳои асосии комплекси агросаноатии ҷумҳурии Точикистон маҳсуб меёбад. иқлим ва боду ҳавои ноҳияи Нуробод барои рушду пешрафти соҳаи боғдорӣ созгор буда, таҷрибаи андӯхтаи боғдорони ноҳия бобати ривоҷу равнақи ин соҳа заминаи хуберо фароҳам меоварад. дар доираи татбиқи барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Точикистон барои солҳои 2016-2020 масоҳати умумии боғ дар ноҳияи Нуробод ба 1586 гектар расонида шудааст. деҳқонони ноҳия ба бунёду барқарорсозии боғҳо низ таваҷҷӯҳ намуда ҳамасола мувофиқи нақшаи муайян амал мекунанд. танҳо дар 6 моҳи аввали соли равон онҳо дар майдони 15 гектар боғи нав бунёд намуда 19 гектар боғҳои кӯҳнаро барқарор кардаанд. дар ноҳияи Нуробод тибқи барномаи рушди соҳаи боғпарварӣ дар солҳои 2016-2020 60 гектар боғҳои кӯҳна барқарор карда мешуд. 53 гектар бунёди боғи нав буд ки ин пурра 100% иҷро шудагиай. имсол тибқи дурнамо деҳқонони ноҳияи Нуробод 15 гектар боғҳои нав бунёд мекарданд. пурра ин боғҳо бунёд карда шуд. дар майдони 19 гектар боғҳои кӯҳна барқарор карда шуд. деҳқонони ноҳияи Нуробод ҳосили гундошташудаи меваҳошона бар тамоми ноҳияҳои содирот мекунанд. меваи хушк, меваи тозашон ба тамоми ноҳияҳо, бозорҳои шаҳри Душанбе, тамоми ноҳияҳо ҳамкорӣ доранд, дастрас мекунанд.
кишоварзони ноҳияи Нуробод байни қатори дарахтони боғҳоро низ самаранок истифода мекунанд. Аз ҷумла дар хоҷагии деҳқонии деҳқон 2010 ки аз соли 2000 инҷониб фаъолият дорад, дар масоҳати 5 гектар боғ бунёд шуда 15 намуд дарахт аз ҷумла навъҳои гуногуни себу нок, олу ва ғайра парвариш карда мешаванд. Дар баробари ин деҳқонон дар байни қатори дарахтони боғ сабзавот киш намуданд ки нашъунамои хуб доранд. ҳамасола аз ин хоҷагӣ ҳам меваҳои шаҳадбор ва ҳам сабзавоту полезиҳо ба бозор бароварда мешаванд. پارینه یک 70-80 تن میوه جمع‌آوری کردیم. با ناحیه‌های جمهوری خودمون با بازارها روی کردیم. در باغ اینا کیش کردگیم کارتشکا، کدو، بادرینگ، کلوبنیک، پامیدور، جعفری، محصولات کشاورزی هر خیلی ما کیش کردگیم. انا بینای همین قطارهای باغدا ما همین محصولات را کیش کردگیم. حاصل با حاصلی بلند همینجا دسترس میکنیم. قدر خراجات خودمون میگیریم، زایدش با بازارهای همین جمهوری روان میکنیم. خراجات اولوی را بر زیاد میپسوند. همین هر کسی که محنت کند اگر فایدهش هم میبیند. اگر در جای این منطقه ما اگر با از سینی تیرمو اگر همین محصولات را اگر شنونیم بعد دو حاصل دسترس میکنیم. یک حاصلش هم ما ایون میگیریم کارتشکا را بود، یکم جعفری، لوبی دیگه محصولات را با جوشده میشنونیم. این همین 5 گکتر همش همین میوه های محصولات کشاورزی. اینجا یک 10 آدم ما کارگر داریم. وقتی نوک و نوکچینی و نوک وقتی اوپاکوفکا کردن، صادرات کردن هم از دیگر جاها 10-12 کس اومده کار می‌کنه. занбури асалпарварӣ яке аз соҳаҳое мебошад ки дар даврони сохибистиклолии мамлакат рӯ ба инкишоф ниҳодааст. ҳукумати ҷумҳурии Точикистон ба хотири равнақ додани соҳа як зумра санаду меъёрҳоро ба тасвиб расонид ки барои фаъолияти занбурпарварони мамлакат аз ҷумла дар ноҳияи Нуробод тамоми имкониятҳоро фароҳам овард. мувофиқи иттилои масъулини шуъбаи кишоварзии ноҳияи Нуробод сол аз сол шумораи оилаҳои занбури асал меафзояд. соли равон шумораи оилаҳои занбури асал дар ноҳия 1048 адад зиёд шуда имрӯз теъдоди оилаҳои занбури асал дар ноҳияи Нуробод ба 11536 баробар аст. баҳри ҳарчи бештар намудани шумораи оилаҳои занбур ва зиёд кардани содироти ин маҳсулоти шифобахш имрӯзҳо дар ноҳияи Нуробод тадбирҳои судманд амалӣ мегарданд. соҳаи ҳамин занбурпарварӣ дар ҳамин ноҳияи Нуробод соҳаи ҳамин тараққикардаи хуб аст. соҳаи ҳамин занбурпарварӣ қариб буд ки аз байн рафта буд. соли 2013 муҳтарам ҷаноби олӣ сафари корӣ ба ноҳияи Нуробод доштанд. вақти ҳамин сафари кориашон ба мо 10 оила занбури ҳамин карпатӣ доданд, супориш доданд ки ҳамин занбури карпатиро мо дар ҳамин ноҳияи Нуробод дар ҳамин минтақаи водии Рашт ҳамина васеъ кунем. ҳозир бошад мо ҳамина ба 90 оила расондем. солҳое мешавад ки дар ҳамин ноҳияи мо агар боду ҳаво нақс шавад, асали хуб мешавад, 2 бор 3 бор ҳамин асал мегирем. соли хуб шавад ба ҳисоб меона аз ҳар як оилаи занбур мо 15 то 18 килограмм асал мегирем. ҳамин занбури ҳамин карпатӣ дар ҳамин водии мо бисёр занбури ҳамин хуб аст. барои чӣ ки дар боду ҳавои ҳамин абрам ё ки борон бошад, ҳамин боронои кам бошад, ҳамин занбури карпатӣ кор мекунад нисбати занбури маҳаллӣ. соли гузашта мо асали хуб гирифтем. 3 бор ҳамин асал гирифтем аз ҳамин занбур. аки имсол нав ин ака вақти асалу вақти ҳамин ҷамъовари асал шуда истодааст. ака худо хоҳад иншоалло мешавад. порсол ҳамин 60 оила буд. аз ҳамин 60 оила имсол бошад ба 92 оила расондем ҳамин занбуро. нақша дорем иншоалло ҳамин ба 150 оила мерасонем ки ҳамин ҳосили ҳамин асала бисёр ба даст биёрем. хоҷагиҳои деҳқонӣ ва кишоварзони ноҳия дар самти ҷамъоварӣ ва захира намудани хӯроки чорво низ талош мекунанд. имсол бо сабаби сербориш омадани ҳаво дар ноҳияи Нуробод алаф нашъунамои хуб дошт. имрӯзҳо кишоварзон ҷамъоварии хӯроки чорворо идома медиҳанд. дар маҷмӯъ кишоварзони ноҳияи Нуробод дар ҳама самтҳо кӯшиш доранд ки фаъолияти пурсамар дошта бошанд, зеро аз самараи заҳматҳои онҳо фаровонии бозорҳои минтақа ва ҷумҳурӣ вобастагӣ дорад.
рушду пешрафти соҳаи маориф барои ривоҷу равнақи дигар соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия замина муҳайё месозад. хушбахтона ин соҳаи афзалиятнок низ дар даврони сохибистиклолии кишвар дар ноҳияи Нуробод ба таври чашмрас пеш рафта аст. айни ҳол дар ин ноҳия 85 муассисаи таҳсилоти умумӣ аз ҷумла 20 муассисаи таҳсилоти умумии ибтидоӣ, 19 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ ва 46 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, як мактаби интернати ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятими ноҳия фаъолият менамоянд. дар даврони сохибистиклолӣ дар қатори дигар соҳаҳо дар ноҳияи Нуробод соҳаи маориф ҳам ба хубӣ инкишоф ёфтааст. дар баробари сохтмону ба истифода додани муассисаҳои нави таълимӣ сифати таълиму тарбия дар худи ноҳия хуб ҷараён дорад. сатҳи дониши шогирдони мо нисбат ба солҳои пешин чандин маротиб беҳтар гаштааст. имрӯз шогирдони муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳия дар тамоми озмунҳои минтақавӣ ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат меварзанд. дар паёми имсола аз ҷониби пешвои миллат ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шуд. бо мақсади амалӣ намудани ин иқдомот маорифчиёни ноҳия камари ҳиммат бастаанд. ҳамзамон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Точикистон дар ин ноҳия сохтмону навсозии як қатор иншоотҳои соҳаи маориф ба нақша гирифта шудааст, ки метавонанд дар оянда ба рушди бештари соҳа дар ин ноҳияи дурдаст мусоидат кунанд. соли таҳсили гузашта дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ 17140 нафар аз ҷумла 8373 нафар духтарон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. имсол тибқи нақша 22 нафар аз ҷумла 11 нафар духтар хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия тибқи квотаи президентӣ ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ дохил шуданд. то имрӯз муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳия бо 383 адад компютер, 71 принтер, 6 адад тахтаи электронӣ ва 9 адад проектор таъмин гардиданд. дар ҳудуди ноҳияи Нуробод дар самти хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ 43 муассиса аз ҷумла як беморхонаи марказии ноҳиявӣ, як муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, 5 беморхонаи минтақавӣ, 5 маркази саломатии деҳот, 29 бунгоҳи саломатӣ, як маркази назорати давлатии санитарӣ эпидемиологӣ, як дорухонаи давлатӣ ва 10 дорухонаи шахсӣ фаъолият доранд. дар ҳамаи муассисаҳои тиббии ноҳия 210 нафар кормандони миёнаи тиб ва 55 нафар мутахассисони дорои маълумоти олӣ ба аҳолӣ хизмат мерасонанд. дар баробари дастовардҳои замони истиқлолият дар соҳаи тандурустии ҷумҳурии Точикистон, алалхусус ноҳияи Нуробод, бисёр тағйиротҳои куллӣ ба амал омад, яъне дастовардҳои зиёд ба даст омад, ки яке аз дастовардҳои асосии ин ба кадрҳои маҳаллӣ таъмин шудани яъне соҳаи тандурустии ноҳияи Нуробод аз тарафи хатмкунандагони донишгоҳи давлатии тиббии Точикистон ба номи Абу Али ибн Сино дар ин соҳа бисёр сабукӣ овард, ки имрӯз мутахассисони ҷавони ноҳияи Нуробод ва мардуми сарбаланди Нуробод хизмат мерасонанд. дар замони пеш аз истиқлолият беморхонаи марказии ноҳияи Нуробод дар як бинои як ошиёнаи кӯҳна ҷойгир буд, ки аксар утоқҳои он дар вагонҳо ҷойгир буданд ва баъди истиқлолият бо ташаббусҳо ва меҳнатҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар шаҳраки навбунёди Дарбанд, ки худзодаи истиқлолият аст, як бинои бисёр бо ҳашамати замонавӣ сеошиёна сохта ба истифода дода шуд, ки имрӯз дар шароити бисёр хуб ба мардуми Нуробод ва минтақаи Рашт хизмат мерасонад. беморхонаи марказии ноҳияи Нуробод барои 110 кат дар як вақт сохта ба истифода дода шудааст, ки дар ин 8 шуъба фаъолият менамояд. 8 шуъба пурра бо мутахассисон ва кормандони миёнаи тиб таъмин мебошанд ва имрӯз хизмати хуби тиббӣ мерасонанд. беҳдошти кору фаъолияти муассисаҳои тиббии деҳот, беҳтар намудани базаи кадрӣ ва моддию техникии шуъбаҳо ва марказҳо зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии масъулини соҳа қарор дорад. беҳтар намудани сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва ҳалли масъалаҳои ҳалталаби соҳаро табибони ноҳия вазифаи аввалиндараҷаи худ дониста пайваста дар ин самт чораандешӣ мекунанд.
мо як қатор бунгоҳои тиббӣ ва марказҳои саломатии деҳотро аз хонаҳои истиқоматӣ ва хонавагонҳо баровардем. аз ҷумла 34 29 бунгоҳои тиббӣ ва 4 маркази саломатии деҳотро ки бисёр биноҳоро мо ҳам таъмир ва ҳам бо таҷҳизотҳои тиббии лавозимотҳои лозима таъмин намудем. инчунин дар давраи истиқлол дар ноҳия норасогӣ то давраи истиқлол норасогии мутахассисон бисёр мушкилӣ эҷод мекард. ҳоло он дар ноҳия дар сатҳи муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ тақрибан 36 нафар табибони дараҷаи олӣ ва 186 нафар кормандои миёнаи тиб ба мардум ёрии тиббӣ мерасонанд. инчунин оиди вазъи хизматрасонии акушерӣ мегӯем мободоягӣ дар ноҳия беҳад мушкилии зиёд дошт, чунки норасогии мутахассисон буд. айни ҳол баъди хатм кардани мутахассисони ҷавони ноҳияи Нуробод баъди хатм дар ҳамаи сатҳи деҳотҳо тақсим шуда ба мардум хизматрасонии тиб мерасонанд. инчунин кам шудани таваллуд дар сатҳи хона буд. ҳозир мо ина ба қариб 12% поён хонидем. сатҳи табобат айни ҳол дар сатҳи ноҳия дар сатҳи хуб мондагӣ шудааст. хизматрасонии тиббӣ хуб аст. бо кӯшиш мекунем ки дар оянда хизматро ба таври пурра ва олӣ расонем. дар доираи таҷлили сазовор аз 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Точикистон бинои нави шуъбаи амрози занона ва таваллудхонаи беморхонаи марказии ноҳия ва як қатор бунгоҳҳои тиббӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. бинои нави шуъбаи амрози занона ва таваллудхона дар паҳлӯи беморхонаи марказии ноҳияи Нуробод ҷойгир буда аз 2 ошёна иборат аст. иншооти нави соҳаи тандурустӣ дар ноҳия бо тамоми таҷҳизоти тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад ва дар он боз чанд нафари дигар бо ҷойи кор таъмин хоҳанд гашт. замони солҳои сохибистиклолии дар ноҳияи Нуробод фарҳангу ҳунар низ рушду нумӯ карда, сокинони ноҳия дар ҳифзи арзишҳои фарҳангии миллати кӯҳанбунёди тоҷик нақш мегузоранд. бахши фарҳанги ноҳия дорои 5 хонаи фарҳанг, 4 клуб, 2 клуби сайёр, 2 осорхонаи таърихӣ ва 20 китобхонаи оммавӣ буда ба аҳолии ноҳия хизмат мерасонанд. миёни иншооти ҷашние ки то 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Точикистон дар ноҳияи Нуробод мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд, бинои нави қасри фарҳанги ноҳия низ ҳаст. шукронаи истиқлолияти ҷумҳурии Точикистон ки баъди истиқлолият дар фарҳанг навигарои бисёр шудааст. осорхона дар назди фарҳанг кушода шуд, осорхонаи нави кушода шуд, клубҳои фарҳангӣ дар деҳот кушода шуд ва хонаҳои фарҳангӣ дар деҳот кушода шуд ки дар он ҷо ҳамин чеҳраҳои нави ва кружокҳои худфаъол фаъолияти худро карда истодаанд. дар ин ҷо мутахассисони соҳаи фарҳангӣ набуданд. аз мутахассиси дигар соҳа буданду лекин дар ҳамин фарҳанг фаъолияти кории худро пеш мебурданд. ҳоло бошад дар фарҳанги ноҳияи Нуробод хушбахтона ҳамин аст ки ҳама мутахассисони соҳаи санъат кору фаъолият намуда истодаанд. дар шаҳраки Дарбанд барои мо қасри нави фарҳангӣ сохта истодаанд ва ба истифода медиҳанд. ин боиси хурсандии ҳамаи ҳунармандони ноҳияи Нуробод мешавад ки ин қаср ба кор дарояду мо фаъолияти худро дар қасри нав ба пеш барем. дар ноҳияи Нуробод саҳми занону бонувон дар рушду пешрафти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи ноҳия бузург аст. дар робита ба эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, занони ҳунарманди ноҳия корҳои муҳимро роҳандозӣ мекунанд. имрӯз занону бонувони ноҳияи Нуробод бо шукргузорӣ аз сулҳу субот, тинҷию оромӣ, ваҳдату якдилӣ, истиқлолияти комили ватан ва чунин пешвои раъиятпарвар намуда дар ободӣ ва пешрафти ин диёри биҳиштдосто дил гармона кору фаъолият намуда истодаанд. дар давоми 70 соли даврони шӯравӣ дар ноҳияи Нуробод ҳамагӣ 17 нафар занон соҳиби маълумот буданду халос. имрӯз бо шукргузорӣ аз истиқлолияти комили ватан шумораи занон дар ҳама соҳаҳои гуногуни халқи ноҳия рӯз то рӯз зиёд гардида истода, шумораи занони роҳбар имрӯз дар ноҳия ба 20 нафар расида, дар соҳаи маориф бошад
19 нафар, дар соҳаи тандурустӣ бошад 198 нафар, 27 нафар занон сарварони хоҷагиҳои деҳқонӣ. Инчунин дар интихоботи навбатӣ шумораи вакилон аз ҳисоби занон ба маротиб зиёд гардид, яъне шумораи занон дар ноҳия 14 нафарро ташкил дода 28 нафар ба ҳайси вакили ҷамоатӣ кору фаъолият намуда истоданд. пешвои муаззами миллат нисбати занону бонувони ноҳияи Нуробод таваҷҷӯҳи хоса дошта, дар ҳама баромадҳояш таъкид менамояд ки мо ба занон боварӣ ва эътимоди хоса дорем. мо занону бонувони ноҳияи Нуробод ҷавобан ба ғамхориҳо ва боварӣ эътимоди роҳбари давлат кору фаъолият намуда дар ободӣ ва пешрафти ин диёри беҳиштдозҳо саҳми арзандаи хешро мегузорем. дар даврони сохибистиклолии кишвар соҳаи варзиш дар ноҳияи Нуробод рушд намуда, дар ин муддат дар ноҳия барои ба варзиш машғул шудани ҷавонону наврасон иншооти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд. варзишгоҳи марказии ноҳия бо 5000 ҷойи нишаст аз зумраи ҳамин иншоотҳо буда ба ҳусни ноҳия зебогии дигар зам намудааст. давоми солҳои сохибистиклолӣ дастовардҳои варзишгарони ноҳия дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ назаррас мебошад. мо ҷавонони даврони сохибистиклолии ноҳияи Нуробод бо шукргузорӣ аз тинҷиву ободӣ ва пуштибонӣ аз сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумати кишвар мекунем ки имрӯз мо ҷавонон дар як муҳити орому осуда ба таълиму тамрин машғулем. маҳз бо шарофати сиёсати бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз сатҳи худшиносии ҷавонони ноҳияи Нуробод рӯ ба ташаккул дорад. ободкории созандагии ҷавонон дар ҳар қадам дар ҳар соҳа имрӯзҳо метавон мушоҳида кард. муҳимтар аз ҳама имрӯз ҷавонони мо дар раванди демократкунонии ҳаёти ҷомеа фаъолона ширкат варзида истодаанд ки ин далели он аст ки насли ҷавони кишвар моҳият ва аҳамияти давлати соҳибистиқлолро дуруст ва амиқ дарк намуда истодааст. хушбахтии мо ҷавонон аст ки имрӯз беш аз 37234 нафар аҳолии ноҳияро ҷавонон ташкил медиҳанд ки онҳо давомдиҳандаи кору фаъолияти насли калонсол, нерӯи созанда ва иқтидори воқеии пешрафти ҷомеа, хулас ояндаи миллат ва давлат ба ҳисоб мераванд. баланд бардоштани маърифати сиёсӣ ва ҳуқуқи ҷавонону наврасон ва рушди соҳаи варзиш дар ноҳия зери назари масъулин қарор дорад. дар ҳамин замина дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳот мусобиқаҳои варзишӣ аз рӯи намуди волейбол, футбол, гӯштини миллӣ, бокс, шашкаи шоҳмот дар сатҳи баланд ташкил ва гузаронида мешавад. боиси ифтихору сарфарозист ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатии худ нисбати ҷавонон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд ва қайд карданд ки ҷавонони мо давомдиҳандагони кору фаъолияти насли калонсол, нерӯи тавоно ва иқтидори воқеии пешрафти ҷомеа, хулоса ояндаи давлат буда барои фароҳам овардани шароити онҳо мин баъд низ ҳамчун яке аз масъалаҳои муҳимтарини сиёсати ҳукумат боқӣ мемонад. соли гузашта барои сокинон ва варзишгарони ноҳияи Нуробод соли хотирмон буд ки бо ташаббус ва дастгириҳои пешвои миллат дар маркази ноҳия як майдончаи замонавӣ истифода дода шуд ва дар ноҳияи Нуробод ҳамагӣ 8 толори варзишӣ амал мекунад ва 84 майдончаҳои назди мактабӣ кор ва фаъолият карда истодаанд ва то ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Точикистон як қадор иншоотҳо аз ҷумла як толори варзишӣ дар деҳаи сари қоши ҷамоати Хумдон, дар ҷамоати Камсамоло бошад, дар ду деҳааш майдончаҳои варзишӣ ба нақша гирифта шудааст ки то ҷашни 30 солагӣ ба истифода дода мешаванд. ҳамчунин дар ҷамоати Сафедчашма ду то майдончаи варзишии замонавӣ ҳоло корҳои сохтмонияш идома дорад ва то ҷашни истиқлолияти давлатӣ ҳамин сол ба истифода дода мешаванд. дар ноҳияи Нуробод ҳамагӣ 725 машқварз буда ҳамарӯза ба тамрин машғуланд ва ин шароиту имкониятҳое ки давлат ҳукумат барои мо ҷавонон ва наврасон муҳайё кардааст боиси ифтихори ҳар яки мо сокинони ноҳияи Нуробод аст.
сокинони сарбаланди ноҳияи Нуробод бо шукргузорӣ аз пойдорӣ сулҳу ваҳдати миллӣ, истиқлолияти давлатии Точикистони азиз, сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ғамхориҳои ҳамаҷонибаи ҳукумати Чумхурии Точикистон тамоми саъю талош, нерӯ, иродаву матонати хешро баҳри дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созандаву бунёдкорона, корҳои ободонию созандагӣ, таҳкими сулҳу субот ва сазовор истиқбол гирифтани ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатии Чумхурии Точикистон равона намуда кӯшиш доранд ки дар ободонии ноҳияи худ ва дар маҷмӯъ Точикистони азиз саҳми хешро гузоранд.